Хариду фурӯш мекунед, вақте ки молро мехарид, шариат ягон миқдори муайян гузоштааст, ки дар болои ҳамон мол чанд фоиз нарх гузоштанд? Не, шариат мутлақ гузоштагӣ аст. Ҳатто вақте ки замони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нархҳо қимат шуд, мардум омада аз қимат шудани нархҳо шикоят карданд. Баъд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт, ки инналлоҳа ҳувал мусаъир, нархгузоранда Аллоҳ аст ва ман мехоҳам рӯзи қиёмат Аллоҳ таолоро вохӯрам, ягон кас болои ман даъво накунад. Яъне мардума омада ана ҳамин молатро ба фалон пул фурӯш гуфта нархи муайян мондан аслан нест, илло соҳиби мол бошед. Масалан, ман дар баъзе кишварҳо орда дидам, як қопчаи орд, яъне ки агар ба доллар гардонем ҳафт доллар, панҷ доллар. Ҳайрон мешид, ин хел арзон. Масалан, ҷойҳое ки гандум мекоранд, ҳатто аз нархи Қазоқистон ҳам арзон аст. Ин барои чи арзон? Ино мо хариму ба Тоҷикистон барем гуфта фикри дар тиҷораташ мешавад, ки мефаҳмед, ки вай давлат фақат барои халқи худаш кардагӣ будааст. Яъне давлат орда аз дигар кишварҳо мехарад, шояд ба панҷоҳ доллар мехарад, барои халқи худаш панҷ доллар кара мондааст. Хушо ба ҳолаш, иҷозат аст. Лекин ҳақ надорад, ки як моли дигар одам омада гӯяд, ки нарха фурор ба фалон нарх гӯяд. Бинобар ин нарх аслан иҷозат аст, ки тоҷир метавонад ба болош чӣ қадар хоҳад монад. Масалан, баъзе чизҳои майда монанди баъзе қандҳои майда ё баъзе чизҳои майда ба болош сесад фоиз мемонад, зиёд мемонад. Иҷозат аст, ҳеҷ боке надорад, барои он ки вақте ки як саҳоба Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вазифадор карданд, ки як динор доданду як дирҳам доданду як гӯсфанд харида биё, ӯ рафту ду гӯсфанд харида омад. Ҳамин хел муваффақ шуд, ки ба як дирҳам ду гӯсфанд ёфт. Аслан ба як дирҳам як гӯсфанд дода мешуд. Баъд як гӯсфанди дигарро бурд дар дигар гӯшаи бозор фурӯхт ба як дирҳам. Яъне ки инҷо ба нисф дирҳам харида ба як дирҳам фурӯхт, яъне ба болош сад фоиз монд. Баъд омад ба Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳам гӯсфандро доду ҳам дирҳамро дод. Ҳада шатукум ва ҳада дирҳамукум, динарукум, динор, дирҳам гуфтам, ин динори шумо, ин гӯсфанди шумо, ё Расулуллоҳ. Баъд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсиданд, чӣ хел ин хел шуд? Масалан, ба як динор ҳам динорам овардӣ, ҳам гӯсфандама. Гуфт, ки ё Расулуллоҳ, ҳамин хел шуд. Баъд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дуо карданд дар ҳаққаш, гуфтанд, ки баракаллоҳу лак, Аллоҳ таоло ба ту барака диҳад. Саҳобаҳо мегӯянд, ки факана иза баа туробан рабиҳ, агар хока фурӯшад фоида мекард. Ҳамин саҳоба ба баракати дуои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Хуб, далел чи аст? Далел ин ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам инкор накарданд. Гуфтанд, ки барои чи нарх сад фоиз ба болош мондӣ, бояд панҷ фоиз мемондӣ, даҳ фоиз мемондӣ, нагуфтанд. Лекин дар ҳаққи он одаме, ки арзон мефурӯшад, дуо карданд. Раҳималлоҳу мраан самҳан иза баа, самҳан иза иштара, самҳан иза қада, самҳан иза иқтада. Аллоҳ раҳм кунад он одамеро, ки самҳан иза иштара, вақте ки харид. Масалан, як одам помидор бодаринг, ягон кабутӣ фурӯхтадааст, нон фурӯхтадааст. Маълум аст, ки як одами камбағал аст, камтар аз нархаш зиёдатӣ додед, ҳам ёрдам мешавад барои ҳамин бародари мусалмонатон. Ё масалан, ягон амалро иҷро кард барои шумо, зиёдатӣ додед, аз нархаш зиёдатӣ додед, ё ин ки чиша нагирифтед, изофагӣ боқимондаи пула нагирифтед, сад сом додед, нархаш ҳаштод сом буд, гуфтед, ки инаш ба худат аст. Чайви мегӯн ку, яъне ки ин ба худат аст, гӯед, ин хуб аст кори. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дуо карда: раҳималлоҳу мраан самҳан иза иштара, самҳан иза баа. Вақте ки фурӯхт, арзонтар мефурӯшад, вақте ки харид, бисёртар медиҳад. Ва вақте ки масалан ягон кас аз вай қарз гирифт, вақти қарза супорсодагишанда, мақсад ягон нисфаша ё бист фоизаша ё даҳ фоизаша мебахшад ё ки ҳамаша мебахшад. Инам дуо кардам. Ва инчунин он одаме, ки вақте ки қарза бармегардонад, зиёдатӣ метиҳад. Яъне ин рибо аз ин фарқ дорад. Рибо ин ки Шарт мемонед, мегӯяд $100 метиҳед, $150 карда метиҳам. Ин рибо ҳаст, ин лаънатӣ ҳаст. Ё гӯед ки $100 тиҳед, мо ҳам одами беинсоф нестем, ягон чиз зиёд карда метиҳем гуфта, яъне ки ба гуфти русо намёк медиҳад. Ин ҳам рибо ҳаст. Лекин қарзи ҳасана гирифт, $1000 қарзи ҳасана дод, корутонро буд кардед, вақте ки оварда додед $1100 додед. Инаш тӯҳфа барои кӯдакҳо гуфтед. Ҳалол аст. Чунки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам зиёд медоданд. Раҳималлоҳу имраан иза қазо самҳан иза қазо самҳан иза иқтазо. Яъне бахшиш дошт дар вақти додану гирифтан. Яъне он одаме ки арзон мефурӯшад то инки барои мусулмонҳо фоидааш расад, ин хуб аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дуо карданд ки Аллоҳ ба ҳамин одам раҳм кунад. Лекин як одам агар ба 1 динор харида ба 1000 динор фурӯшадам, шариат манъ накардааст. Фақат фиреб натиҳад. Нагӯяд ки масалан дар бозорам нархаш 1 динор аст, гӯяду худаш ба 100 динор фурӯшад масалан. Дар инҷо дурӯғ гуфт. Дурӯғ нагӯяд, ғабни фоҳиш накунад, фиреб набошад. Нархи худаш ман ба ҳамин нарх мефурӯшам, агар писанд бошад харид, гӯяд, ҳеҷ гапе надорад. Яъне ки шариат дар бораи нарх омада нагуфтааст ки фалон миқдор фоиз фоидамон зиёд намон нагуфтааст. Лекин арзон фурӯшад хуб аст. Умед мекунам ки фаҳмо шуд.